ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуротон мегардонем. имрӯз сокинон аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода намуда заминҳои назди ҳавлигиро оқилона киш мекунанд. дар натиҷа аз як қитъа замин дар як сол чанд маротиба ҳосил ба даст оварда шуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш меёбад. ин иқдом дар таъмини амнияти озуқаворӣ, фаровонии бозорҳои истеъмолӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ нақши муҳим дорад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. طبق پیشگویی تشکیلات عضوقواری و کشاورزی سازمان ملل متحد سالهای اخیر بنابر تغییرات اقلیم، خشکسالی و تاثیر آن بر ساحه کشاورزی، تامین اهالی با مواد غذایی بازهم‌وزن‌تر شده، استحصال غلطانه در جهان نسبت به سالهای قبلی کم می‌گردد. از این حساب شماره آدمانی که به خطر گرسنگی دچار می‌شوند می‌افزاید. با درک این مسئله در زمینه خرد ازلی و دوراندیشی پیشروی ملت، президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доимо таъкид менамоянд ки дар шароити имрӯза тамоми кишоварзон ва ҳар як оила бояд ба истифодаи оқилонаву самараноки замин, аз ҷумла заминҳои наздиҳавлигӣ, дар заминҳои обӣ ҳатман ба роҳ мондани кишти такрорӣ ки манфиату самаранокии ин амал солҳои охир дар фаровонии бозори истеъмолӣ равшан дида мешавад, диққати аввалин дараҷа диҳанд. гузашти вақти на он қадар зиёд андешаро дар бобати он ки иқдоми мазкур муҳиму саривақтӣ ва хеле дурандешона аст, тақвият бахшид. пешвои муаззами миллат барои самаранок истифода бурдани замин, гирифтани индустрияи ҳосил пайваста таъкид менамоянд ки навобаста аз оне ки имрӯз вобаста ба тағйирёбии иқлим, вобаста ба вазъи ҷаҳонӣ, яъне ки дар тамоми кишварҳои дунё, яъне маҳсулоти ғизоӣ боло меравад, фориғбол набошем, яъне барои захира намудани маҳсулоти ғизоӣ, барои самаранок истифода бурдани заминҳои корам, яъне ҳамеша таваҷҷӯҳ зоҳир намоем. ҳар як кишоварз ва ҳар як оиларо зарур аст ки ба масъалаи истифодаи самараноку оқилонаи замин, аз ҷумла заминҳои наздиҳавлигиву президентӣ, гирифтани 3-4 ҳосил ва захираи маҳсулоти озуқа бисёр ҷиддӣ муносибат намоянд. корро дар ин самт тавре ба роҳ бояд монд ки мардум дар фасли зимистон ба камбудиву танқисӣ рӯбарӯ нашаванд ва муҳтоҷӣ накашанд. мояи хушнудист ки дар асоси дастуру раҳнамоии пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳрвандон қидаи замини наздиҳавлигиро самараноку оқилона истифода намуда аз он дар як сол 3-4 маротиба ҳосил мегиранд ки барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат нақши муҳим дорад. замини наздиҳавлигиро самаранок истифода барем ва 3-4 ҳосили зироатҳои гуногунро гирем. албатта мана вая даромаднокии ҳар як зироат на кам аз 20-25 то 30% аст ва ман фикр мекунам ки он маблағу он меҳнате ки дар ҳамон замин сарф мекунад дучанд ба ҳамин соҳибон бармегардад. агар кишти аввал хароҷотҳои истеҳсолиро пӯшонад, кишти дуюму сеюму дигараш вай метавонад ки ба ҳамин гӯем шаҳрванд даромади худ диҳад. истифодаи мақсадноку самараноки замин ва заҳмати шабонарӯзӣ имкон фароҳам овард ки ҳосили фаровони барвақтии сабзавоту полезӣ аз қабили бодинингу помидор ва булғорӣ ба даст оварда сатҳи зиндагии худро баланд ва дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳм гузоранд. имрӯз агар ҳар як нафар ба худ мақсад гузошта заминҳои наздиҳавлигии худро бекор нагузораду истифодаи пурсамари онро таъмин кунад, манфиати дучанд ба даст меорад. бо ин амал метавонад даромади иқтисодии оилаи худро беҳтар намуда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳмгузор бошад. дар 25 соли охир майдони кишти картошка дар ноҳияи Тоҷикобод бештар аз 1000 гектар васъ шудааст. имсол аз ҳама шаклҳои хоҷагидории меҳнаткашони ноҳия бояд аз майдони зиёда аз 2000 гектар ҳосили картошкаро ҷамъоварӣ ва ба бозор пешниҳод намоянд. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи Тоҷикобод майдони кишти картошка аз 961 гектари соли 2000 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ба 2106 гектар дар соли 2026 расонида шудааст, ки нисбат ба соли 2000 1145 гектар васеъ мебошад.
майдони кишти картошка ки дар ҷаҳон ҳамчун нони дуюм дониста мешавад асосан аз ҳисоби ҳамин гуна заминҳои баландкӯҳ васеъ карда шудааст ки барфу тирях манбаи асосии обёрӣ маҳсуб меёбад. навобод, регак, себистон, сафедоб, анваробод аз ҷумлаи мавзеъҳои асосии картошкапарварӣ дар ноҳияи тоҷикобод маҳсуб меёбанд ки ҳама дар баландкӯҳ воқеъ ҳастанд. дар соли 2026 нисбат ба соли 2025 майдони кишти картошка дар ноҳияи тоҷикобод наздики 70 гектар васеъ шудааст. аслан картошка ки ҳавои салқиниро талаб менамояд, аз ин ҳисоб нисбати солҳои пешин нашанавои картошка дар як ҳолати хубтар қарор дорад ва боварӣ дорем ки нисбати солҳои гузашта имсол ҳосили хуби ин зироатро деҳқонони ноҳия ба даст оранд, дар таъмини амнияти озқавории кишвар саҳми худро гузоранд. вақти гили картошка аст ва аслан ҳамаи корҳои агротехникии картошка қариб ки ба итмом расида ва фақат обмонӣ дар картошгузорҳои ноҳия идома дорад. дар маҷмӯъ майдони умумии кишти сабзавоту ғалладонагӣ дар ноҳияи тоҷикобод дар соли 2026 6712 гектарро ташкил медиҳад. нашъунамои зироат хуб аст ки меҳнаткашон инро асосан ба ҳавои мусоиди имсола, омӯзишу мукаммал шудани таҷрибаи кишоварзон, меҳнати пайваста ва таъмини истифодаи самараноки замин марбут медонанд. обёрӣ охирон марҳилаи парвариши картошка маҳсуб меёбад ва баъд аз муддати кӯтоҳ ҷамъоварии ҳосили он дар ноҳияҳои баландкӯҳи кишвар оғоз мегардад. фаъолияти якҷояи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи тоҷикобод бо кишоварзон ба васеъшавии майдони кишт ва афзоиши истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат намудааст. кишоварзони ноҳияи тоҷикобод имсол аз ҳар вақта дида бештару хубтар заҳмат кашиданд то ки ҷашни муқаддаси милли 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррасу шоиста истиқбол намоянд. имсол заҳматкашони ҷамоати деҳоти ширинчашма дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 320 гектар кишти картошка гузаронданд ва албатта мо гуфта метавонем ки мавзеи баландкӯҳ аз мавзеъҳои поёнҷо бисёр хоки ҳосилдеҳ дорад. яъне хоке ки дар мавзеъҳои баланд ҷойгир аст хоки сиёҳ аст ва албатта хоки сиёҳ аз нуқтаи назари яъне агрономӣ бисёр ҳосили хуб медиҳад. истеҳсоли картошка дар ноҳияи тоҷикобод аз 15050 тонаи соли 2000 ба 29884 тона дар соли 2025 расидааст. яъне 25 соли охир бо татбиқи намунавии ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, истифодаи имкониятҳои иловагии табиӣ ва меҳнати пайваста, истеҳсоли картошка дар ноҳияи тоҷикобод 14834 тона зиёд шудааст. кишоварзон талош доранд дар охирон давраи парвариш бо риояи қоидаҳои дурусти нигоҳубин дар самаранокии баланди заминдорӣ муваффақиятро афзон ва дар фаровонии бозори истеъмолӣ саҳмгузор бошанд. наврусиёи азизулло, давлати файзулло, тоҷикобод, ахбор. дар ноҳияи хуросон соҳаи саноат тадриҷан рушд намуда ҳамасола шумораи коргоҳ ва корхонаҳои истеҳсолӣ афзоиш меёбад. бо ба фаъолият оғоз намудани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ низ рӯ ба афзоиш дошта, барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди иқтисоди маҳаллӣ заминаи мусоид фароҳам оварда шудааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. ин ҷамъият дар заминаи рушди соҳаи саноат ва истеҳсолот бунёд гардида давоми чанд сол аст ки бо фаъолияти пурсамар дар рушди соҳаи саноат ва таъмини аҳолӣ бо анвои гуногуни хушсифати ширӣ ҳиссаи муносиб мегузорад. қаймоқ, ҷурғод ва дуғ аз маҳсулотҳое ҳастанд ки дар ин ҷамъият истеҳсол гардида пешкаши аҳолӣ гардонида мешаванд. дар ин ҷамъият давоми як шабонарӯз зиёда аз 1 тонна ашёи хом коркард ва истеҳсол гардида маҳсулот вобаста ба мавсими сол ва дархости муштариён пешниҳоди бозорҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон карда мешавад. баробари ба фаъолият шурӯъ намудани сехи коркард ва истеҳсоли ҷамъияти мазкур 15 нафар аз мутахассисони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин шуда кори худро сарбаландона пеш мебаранд. корхонаи мо зиёда аз 12 сол аст кор ва фаъолият намуда истодааст. пештар мо зиёда аз 4-5 намуд маҳсулотҳои ширӣ истеҳсол менамудем. айни замон зиёда аз 15 намуд маҳсулотҳои ширӣ яъне истеҳсол менамоем. ба монанди қаймоқ, сметан, ҷурғод, кифир,
чака, творог ва дигар намуди маҳсулотҳои ширӣ. дар қисмати дигари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хоҷагии зотпарварии сауда дар ноҳияи Хӯросон парвариши чорвои хурҷзоти ҷӯшои хориҷӣ ба роҳ монда шуда дар таъмини ин хоҷагӣ бо ашёи хом саҳми созгор дорад. айни замон дар ин хоҷагӣ 300 сар чорвои зоти сементари хориҷӣ дастрас ба парвариш карда мешаванд ки дар як шабонарӯз зиёда аз 20 литр шир истеҳсол карда мешавад. ҳоло ҷиҳати нигоҳубин ва парвариши чорво шароити мусоид фароҳам гардонида шуда обу ғизои солим дар ҳама фасли сол таъмин карда шудааст. соласол дар заминаи таъкидҳои доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди соҳаи саноат дар ноҳияи Хӯросон тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида соҳибкорон бо истифодаи имтиёзҳо барои рушди соҳибкорӣ субъектҳо ва лоиҳаҳои нави истеҳсоливу саноатиро татбиқ намуда корхонаҳои саноативу истеҳсолиро бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор медиҳанд ки ин дар афзун гардонидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда ва дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир мусоидат мекунад. дар ноҳияи Хӯросон 30 адад корхонаҳои саноатии истеҳсолӣ вуҷуд дорад ки самти фаъолияташон самти истеҳсолӣ сохтмонӣ ва чорводорӣ гӯшти мурғӣ мебошад. мақсади асосияшон рушди соҳаи саноат ва истеҳсоли маҳсулоти гуногуни рақобатпазир мебошад. тавре қайд гардид имконоту имтиёзҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат барои рушди соҳаи соҳибкорӣ шароит фароҳам овардааст ки дар ноҳияи Хӯросон соҳибкорӣ рушд ёбад ва ҳамзамон бо бунёди коргоҳу корхонаҳои истеҳсоливу саноатӣ сокинон бо ҷои кор таъмин сатҳи рӯзгори аҳолӣ беҳтар ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот афзун гардонида шавад. шоҳзода Самандар, Давлати Файзулло, ноҳияи Хӯросон, Ахбор. дар заминаи густариши ҳамкориҳои дуҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардуми Чин дар ҳамаи бахшҳо дастовардҳо мушоҳида мешавад. ин аст ки бо ҳамоҳангии ҳамкориҳо имрӯз дар шаҳри Душанбе чун намунаи равишҳои дипломатияи муосир дар ҳамкории мутақобила ҷилди 5 китоби раиси ҷумҳурии мардуми Чин Си Ҷинпин рӯнамоӣ гардид. гузориш дар ин хусус. маъмурияти давлатӣ муаррифии ҷилди 5 китоби раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин чун намунаи равишҳои дипломатияи муосир роҳандозӣ гардида коршиносон ва олимону мутахассисони тоҷику чинро ба ҳам овард. чорабинӣ бо ташаббуси муассисаи давлатии дипсервис вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон сафорати ҷумҳурии мардумии Чин дар ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуд. дар ҳамоиш нашри ҷилди 5 як рӯйдоди муҳим дар ҳаёти сиёсӣ илмӣ ва ҷамъиятӣ ва дар низоми муосиру равишҳои геополитикӣ таҳким бахши равандҳои самаранок арзёбӣ гардид. дар дораи ҳамоҳангии ҳадафҳо ва намунаи равобити судманд асар бо унвони Си Ҷинпин ва маъмурияти давлатӣ дар идоракунии давлатӣ рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва ҳамкории байналмилалӣ бозгӯкунандаи роҳу василаҳои судовари ҳокимият баҳогузорӣ шуд. китоб 91 иқтибос, мақола, гузориш ва суханрониҳоро дар бар мегирад. маводҳо ба 18 бахши мавзӯӣ тақсим шуданд ки масъалаҳои навсозӣ, рушди иқтисодии босифат, навовариҳои илмӣ ва технологӣ, амиқсозии ислоҳот ва бозсозӣ, таъмини суботи иҷтимоӣ, беҳтар кардани некуаҳолии мардум, инчунин тақвияти ҳамкории байналмилалӣ ва бунёди ҷомеа бо ояндаи муштарак барои башариятро фаро мегирад. ҷилди 5 ба дурнамои стратегӣ барои рушд дар шароити тағйироти ҷаҳонӣ пешниҳодҳои хос дорад. асар амният ва муколамаи байни тамаддунҳоро бозгӯ карда бо услуби низом баҳри рушди устувор нигаронида шудааст. муаррифии китоби Си Ҷинпин дар бораи маъмурияти давлатӣ дар Душанбе аз сатҳи баланди шарикии стратегӣ байни Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин шаҳодат медиҳад. ин тадбир ба густариши муколамаи илмӣ ва фарҳангӣ, тақвияти ҳамдигарфаҳмӣ байни мардуми ду кишвар ва рушди минбаъдаи ҳамкории дуҷониба равона шуда барои ҷомеаи илмӣ, донишҷӯён, тадқиқотчиён ва ҳар касе ки ба таҷрибаи муосираи идоракунии давлатӣ ва рушди иҷтимоию иқтисодӣ таваҷҷӯҳ дорад дастурамали мукаммал хоҳад буд. дар ноҳияи вусъи омодагии қувваи воситаҳои қисми мудофиаи ҳудудӣ ва захираи сафарбарӣ барои пуррагардонии қисмҳои низомӣ ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ бо ҷалби шаҳрвандони дар эҳтиёт буда баргузор шуд. дар ин тадбири муҳими ҳарбӣ сиёсӣ сокинони фаъол иштирок намуданд. гузориш дар ин хусус. бо мақсади омодабошии шаҳрвандон ҳангоми мудофиаи ҳудудӣ, ҳимояи сарҳади давлатӣ, омодабошии ҷангӣ, тайёрии дастаҳои худмуҳофизати минтақаҳои ҳудудӣ, муҳофизати иншооти муҳими давлатӣ, пешгирии хатарҳои диверсионию таҳрибкорӣ аз ҷониби дастаҳои мусаллаҳ
ташкили хадамоти комендантӣ инчунин омодагии захираҳои ҳайати афсарию шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта дар маркази ноҳияи восеъ омодагии қувваи воситаҳои қисми мудофиаи ҳудудӣ ва захираи сафарбарӣ барои пуррагардонии қисмҳои низомӣ ва ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ бо ҷалби афсарони эҳтиётӣ баргузор гардид. дар ин асно сокинон бо қабули ишораи бонки хатар бо техникаҳои гуногун тамға ба нуқтаҳои ҷамъшавӣ ки варзишгоҳи марказӣ муайян шуда буд дар вақти муқаррар гардида ҳозир шуданд. дар ин чорабинӣ намояндагии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, комиссарияти ҳарбӣ, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, кормандони ташкилоту муассисаҳо, ҷамоати шаҳрак ва деҳот, инчунин фаъолони ноҳияи восеъ иштирок намуданд. иштирокчиёни қувваҳои эҳтиётӣ ба гурӯҳҳо тақсим шуда омодагии хешро барои сафарбар гардидан ва иҷрои вазифаву ӯҳдадориҳои ҷангӣ нишон доданд. сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳ ва сардори минтақаи мудофиаи ҳудудии ноҳияи восеъ зимни суханронӣ ва вохӯрӣ бо аҳолӣ доир ба ҳадаф ва зарурати машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ ва ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ андешаронӣ карданд. аз иштирокчиёни тадбири созмонёфта тайёрии доимӣ ва ҳамаҷониба дар самти баландбардоштани иқтидори мудофиавӣ ва ҳимояи марзу бӯми кишвар тақозо карда шуд. ба хотири посдории сулҳу осоиштагии комили марзи мудофиаи ҳудудӣ зарур шуморида шуд ки пайваста чунин омодагиҳои ҳарбӣ бо фарогирии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва намояндагони сохторҳои дахлдор инчунин захираҳои ҳайати қувваҳои мусаллаҳ гузаронида шавад. қувваҳои эҳтиётӣ ё худ захираҳои сафарбарӣ дар сурати эҳтимолияти таҳдиди хатар ба давлат барои тақвият бахшидани ҳайати қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат нақши калон бозида дар самти баландбардоштани иқтидори мудофиавии кишвар саҳми арзанда мегузорад. аз ин рӯ чунин машғулиятҳо пайваста ташкилу баргузор карда мешавад. ба хотири ҷонибдорӣ аз сиёсати мудофиавии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, нишон додани масъулияти баланд дар ҳифзи арзишҳои милливу давлатӣ ва тарбияи ҷавонони содиқу ватандӯст, чанде аз иштирокчиён ва волидайни сарбозон бо ифтихорномаву сипосномаҳои вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд. сипас дар толори комиссарияти ҳарбии ноҳия бо иштироки сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ситод баргузор гардид ки дар он гузориши аъзоёни ситод шунида шуд. иброз гардид ки омодагии ҳарбӣ ва тайёр будан ба хизмати халқу ватан аз вазифаҳои аввалиндараҷа маҳсуб ёфта мебояд содиқ будани худро ба сарзамини аҷдодӣ нишон дод. бо ҳамин масъулияти баланди кормандони мақомоти марбутаи давлатӣ ва сохторҳои ҳарбию қудратӣ тақозо карда шуд. бинандаҳои азиз, дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. сеҳату хонобод бимонед.